Салому алейкум. Вақтвар бубои фастам омӯзгори фанни-технология иттилоотӣ муассисаи рақамшаслии ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ. Мавзӯи имрӯзаи мо мураттабсозӣ ва ҳуруфи тоҷикӣ мебошад. Шакале ки ба ҳамаи мо маълум аст, саҳва калиди компютерҳои мо ҳуруфи тоҷикӣ надорад. Бинобар ин сабаб мо бо барномаи махсус ба ӯ замм мекунем. Барои ба ҳуруфи тоҷикиро сабт кардан мо ҷуздони ҳуруфи тоҷикиро мегирем ва компютер мизи кори партофта ӯро кушода аз дохилаш ду парванда бо номи spdl.del ва twin яъне герби Тоҷикистонро гирифта нусха бардорӣ мекунем ва ӯро дар мизи корӣ мегузорем ставид. Боқӣ монда ин файлҳоро нусхабардорӣ намуда дар пуск яъне оғоз лавҳаи идории панели масъалаҳо, агар намуди компютери мо Windows XP бошад, намуди оддии Windows бошад, мо аввал дар ин шакл пайдо мешавад ки мо аз ҷо переключит к классический вилро интихоб намуда дар инҷо ҷуздони ҳуруфотро интихоб мекунем ва дар яке аз қисмҳои ӯ рафи ростим шакл ставидро пахш мекунем. Бинобар сабаби ки мо аллакай як маротиба ба ин замм карда будем, гузошта будем, моро окей мепурсад. Баъд аз ин текстро пахш мекунем, яъне ҷуздони ҳуруфотро маҳкам мекунем. Аз мизи корӣ герби Тоҷикистонро тарафи рости мушак активит мекунем. Ба панели масъалаҳои мо аз қисми рост парчами Тоҷикистон пайдо мешавад. Бо чапи мушакро пахш мекунем. Леви контрол тугмачаро мегирем, бинобар сабаб ки тугмача дар алоҳидагии худаш ягон вазифаро иҷро намекунад. Леви контрол яъне тугмачаи контроли қисми чап мебошад. окейро пахш намуда барномаи вордро мекушем. Пуск тамоми барномаҳо, тугмачаи оғоз, тамоми барномаҳо Microsoft Office ва Microsoft Word мекушем. аз банди менюи главни ҳуруфотро яъне ки шрифтни ҳуруфро интихоб намуда ҳуруфи тоҷикиро интихоб мекунем. Tense, Nev, Roman, TJ интихоб намуда ҳуруфро андозаи 14 гирем. Мана мебинем леваи контрол черо пахш кунем, агар J мешад худаш тоқат J аст. Агар ки мо J калон хоҳем, леви контрол шифтро пахш намуда J калонро интихоб мекунем, мебинем ки уи калон шифт уи калон буд. Мавзӯи имрӯзаи мо мураттабсозии ҳуруф. Хушнудам. Вақтвар бубоев.